салому дуруди моро бипазиред бинандагони ҳамешагии барномаҳои Коментшо. Бо ҷолибтарин хабару гузоришҳо ман Неъмат Салимзода тӯли ин чанд дақиқа бо шумо ҳастам. Мисли дигар барномаҳои гузаштаи худ мо дар ин нашри 22-ми барномаамон низ мавзӯъҳои рӯзмарра ва ҷолибу диданиро омода кардаем. Барои ҳамин хуб мешуд ки моро то охир тамошо намоед. Баъдан ба саҳифаҳои мо дар Инстаграму Фейсбук ва Ютуб даромада дигар барномаҳову роликҳои моро дида метавонед. Пас оғоз мекунем. Рости дар ин мавзӯъ ҳарчанд гапи бисёр доштем, аммо чандон майли суҳбат карданро надоштем. Инҷо гап сари нақлиётҳои ҷамъиятӣ ва одоби дар онҳо сафар кардан меравад. Агар шумо интизор ҳастед ки мо дар бораи дар ин гармиҳо зиёд истодани ронандагон дар изгоҳу одами бисёр бор кардан ва ё суръати пасту баланди онҳо гап мезанем, не, ин мавзӯъҳоро мо барои баъд мегузорем ва имрӯз мехоҳем дар бораи рафтору кирдори баъзе мусофирон дар дохили нақлиётҳои ҷамъиятиро гуфта гузарем. нақлиёти ҷамъиятӣ ҷойест ки шумо дар он мардуми гуногунро мебинед. Гоҳо дар бари шумо нафаре меистад ки мехоҳед на дар истгоҳи панҷшанбе, балки то душанбе бо ӯ сафар кунед, аз ҷумла вақте ки ягон духтари зебо аст. Вале боз ҳолатҳое ҳастанд ки шуморо чунон нороҳат мекунанд ки ба худ мегӯед ки кош то шаҳри Бустон ман пиёда мерафтам. Дар ин барнома ҳам мо мехоҳем каме дар бораи баъзе аз рафторҳои нодурусти мусофирон бароятон бигӯем, то агар касе аз ин гуна одамон моро мебинанд, шояд хатои худро фаҳмида ислоҳ шаванд. Бале, дар нақлиёт мо одамони гуногунро мебинем, вале аз ҳама пеш нороҳаткунанда барои мусофирон ин бӯи бади баъзе аз нафарон аст. Бовар кунед, хусусан дар фасли тобистон ки ҳаво гарм асту нақлиёт гармтар. баъди дидани чунин нафарон маро аслан саволҳои аҷиб нороҳат мекунад. Чаро ин гуна мардум бӯи бадро эҳсос намекунанд? Чаро намехоҳанд покиза бошанд ва бӯи хуш дошта бошанд? ин дуруст аст ки аксар вақт баъзе мардон чунин бӯйро доранд, вале мутаассифона мо шоҳиди ин ҳолат аз тарафи баъзе аз занҳо низ гаштаем. тӯҳфаҳо барои 23 феврал дар шакли маҷмӯъаҳои шустушӯӣ, риштарошӣ ва ба ҳамин монанд ба назарам маъно доранд, вале дар ин рӯз мардҳо доду вой мегӯянд ки занҳо ба мо собуну шампун нагиред, чун мо дорем. ман акнун мефаҳмам ки чаро занҳо барои рӯзи мабодо гуфта ба мо ин гуна тӯҳфаҳоро ҳадя менамоянд. аз тарафи дигар инсонҳоро фаҳмидан мумкин. Масалан, шояд ӯ дар ҷое кори физикӣ мекунаду имкони ҳамом кардан нест, лекин ин мушкили танҳо туст, на дигар мусофирон. агар шумо имкони ҳамом карданро надошта бошед, лутфан ба истилоҳ дезодорантҳоро барои худ бигиреду истифода баред. онҳо воқеан барои мубориза бо арақи бад кӯмак мекунанд. дар барномаҳои оянда мо мехоҳем оид ба истифодаи атрҳо дар фасли тобистон гуфта бошем, вале ҳоло биёед навореро мебинем ки корбаре ба мо фиристода ва мегӯяд ки 100% ба ҳолати воқеии вай рост меояд. масъалаи дигар ин нишастан бо ҷуздонҳои калон ё лоақал рюкзакҳо мебошад. ҷуздон бешубҳа бароҳат аст, зеро он дастҳои шуморо озод мекунад, аммо ҳангоми ворид шудан ба нақлиёт онро бояд аз китфон фаровард. ин этикаи оддӣ аст. ба ҷуздон ё рюкзаки худ шумо ба одамони дигар аксар вақт ба чеҳраҳои онҳое ки нишастаанд зарба мезанед. эҳтимол бисёре аз духтарон ба мӯйҳои дароз боварӣ доранд ки қудрати пурасрор дорад. аз ин рӯ онҳоро намебофанд ё қайчӣ намезананд. албатта намуди кушодаи мӯйҳои духтарон ба ман бисёр писанд аст, аммо на дар дохили нақлиёти ҷамъиятӣ. бисёр нороҳат мешавем вақте ки шамол аз тирезаҳои кушодаи нақлиёт медарояду мӯйҳои духтаронро ба рӯи ҳар касе ки ба дарозии мӯй истодаанд алвонҷ медиҳад.
баъзеҳо дӯст медоранд ки дар нақлиёти ҷамъиятӣ китоб ё ягон маводҳоеро мутолиа кунанд, вале гоҳо ҳолате мешавад ки ту китоби достонҳои шоҳномаро кушодаеву дар гӯшу хаёли ту қиссаи шавҳаркунии духтари холаи турсуной ё ҷанги якбаяки кадом нафаре омада истодааст, зеро дар дохили нақлиёт кадом зане ё марде ё кадом ҷавоне воҳима карда бо овози баланд бо телефон ҳамин мавзӯъҳоро баррасӣ дорад. дӯстон, дар нақлиёти ҷамъиятӣ бо телефон суҳбат кардан чӣ аз нигоҳи ҳуқуқӣ ва чӣ ахлоқӣ дуруст нест, чунки ба дигарон халал мерасонед. агар ба шумо занг заданд, бигӯед ки ҳоло суҳбат кардан наметавонед, зеро шумо дар роҳ ҳастед. хоҳиш кунед ки баъд аз фаромадан бо ӯ дар тамос мешавед. дар нақлиёти ҷамъиятӣ гоҳо мо шоҳиди баъзе аз беэҳтиромиҳо нисбати калонсолон мегардем, зеро мебинем ки занону мардони калонсол ё кӯдаки ёштор ба нақлиёт ворид мешаванд, вале ҷавонон дар гӯшмонак ё наушник монда ҳушашон ба телефон банд аст. ё ҳастанд ҷавонону ҷавонмардоне ки якравона дар ҷои худ менишинанду ба аз худ калонсолтар ҷой намедиҳанд. ин тааҷҷубовар аст вақте ки бачаҳои варзишии пурқувват ва ба назар қавӣ бо чеҳраи рост менишинанду гӯё чизеро намебинанд. аҷоиби кор дар он аст ки дар ин гуна ҳолатҳо дар вуҷуди онҳо муборизаи байни некӣ ва бадӣ пайдо мешавад. некӣ мегӯяд ки ба занҳо роҳ додан лозим аст, бадӣ мегӯяд ки роҳи ту дуруст аст, нишин то хаста нашавӣ. албатта дар аксар маврид қувваи некӣ пирӯз мешавад дар байни ҷавонон, аммо дар баъзе аз ҳолатҳо бадӣ ҳам ғолиб меояд. хоҳарони азиз, мо дар боло ҷавонон гуфтем ки ин хоси шумо ҳам ҳаст, зеро мо мебинем ки духтарони ёш ба нақлиёт ворид мешаванду мардҳои калон ба онҳо ҷой медиҳанд, вале вақте афроди калонсолтар мебиёянд, духтарҳо интизоранд ки боз кадом марди дигар ба онҳо ҷой диҳад ва духтарон аз ҷои худ нахезанд. ҳамин тарз дӯстон, мо ба ин мавзӯъ хотима мебахшем ва бояд бигӯем ки мақсад аз гуфтани камбудҳо танҳо ислоҳи онҳо буд, на ба он хотир ки мо мусофиронро пас занем, зеро ҳолатҳои хуб ҳам хело зиёданд ва мо дар дигар барномаҳои худ онҳоро ишора мекунем. абдурозиқ блогер ва ҳунарманду овозхони тоҷик аст ки ҳоло дар дубаю ҳиндустон зиндагӣ мекунад. чанд рӯз пеш ӯ таронаи навашро бо номи бориш нашр кард. тарона бо забони ҳиндуӣ ва дуюмин суруди ҳиндуии абдурозиқ мебошад. таронаи якуми ӯ чатабайҷон унвон дошта аз ҳиндӣ ҳамчун додарҷон тарҷума мешавад. абдурозиқ ин сурудро дар пайравӣ ба оҳангҳои хоси филмҳои ишқии ҳиндӣ сурудааст. агар ёдатон бошад, мо дар яке аз барномаҳоямон гуфтем ки сароянда ва продюсери рус Максим баъд аз бад шудани саломатиаш барномаҳои консертии худро бекор кард. бо ҳамин чанд моҳ аст ки ӯ дар назари расонаҳову шабакаҳои иҷтимоӣ дур мондааст. ҳамин чанд рӯз пеш ӯ дубора пайдо шуд ва ба мухлисонаш гуфт ки ҳоло ҳам табобат гирифта истодааст. ӯ изҳор дошт ки бозгашти ӯ ба саҳна бояд то моҳи октябри соли ҷорӣ бо тағйироти кадрӣ дар ҳаят сурат бигирад. дар ҳамин ҳол гуфта мешавад ки барномаҳои консертӣ ягона даромади асосии ин сароянда буданд, зеро баъд аз бекор кардани ин барномаҳо Марина ё ҳамон Максим дар рӯйхати сиёҳи хадамоти федералии андози Русия қарор гирифтааст. ӯ ҳоло беш аз 1 миллион рубл аз андоз қарздор аст ва агар ба зудӣ маблағро пардохт накунад, пас суд метавонад ҳисобу амволашро ҳабс кунад ва ҳатто сафарҳои ӯро ба хориҷа қатъ намояд. зулайхо маҳмадшоева, овозхони тоҷик, бо ҷоизаи одамони тиллоӣ сарфароз шуд. ӯ ин ҷоизаро ба хотири дастовардҳо ва фаъолияти муваффақаш дар Боку, пойтахти Озарбойҷон, аз ҷониби шабакаи Millionaire Concept ба даст овардааст. дар ин маросим аз Тоҷикистон танҳо Зулайхо Маҳмадшоева ширкат намуд. ҷоизаи Golden Pupil ҷоизаи байналмилалӣ буда барои дастовардҳо дар ҳаёти ҷамъиятӣ ва тиҷорат, фарҳангу ҳунар, тиб ва варзиш ва шабакаҳои иҷтимоӣ дода мешавад. ҷоизаи мазкур дар саросари ҷаҳон ба одамони касбу кори гуногун дода мешавад. ин гуна лоиҳаҳо бори чорум аст дар Озарбойҷон амалӣ карда мешаванд. Добрый вечер, дорогие друзья. Я рада получить эту награду. Для меня большая честь. Спасибо всем большое. Вам спасибо. Благодарим.
визов аввалин филм дар таърих аст ки гурӯҳи филмбардорӣ барои сабти он ба кайҳон баромаданд. Сценарияи филм дар зарфи 5 моҳ навишта шуд ва партоби мушак бо ҳайати наворбардорӣ 5 октябри соли 2021 аз космодроми Байконур сурат гирифт. Ҳаёт дар дохили ин киштӣ қоидаҳои худро дорад ва барои ҳамин чанд вақт ҳунармандон онро таҷриба карданд. Гуфта мешавад ки ба режиссёр муяссар шуд ки 78 соат коинотро ба навор гирад ва аз он қариб 45 дақиқааш ба филм дохил карда шудааст. Кори аз ҳама душвортарин дар як кадр сабт кардани парвози қаҳрамони филм гуфта мешавад. Барои ба вуҷуд овардани ин эпизод қариб як рӯзи тамом онҳо кор карданд. рӯзҳои фарҳангии Русия дар Тоҷикистон дар душанбе бо консерти пианинонавози маъруф Денис Мацуев ифтитоҳ ёфт. Чорабинӣ дар Театри давлатии Академияи опера ва балетаи Тоҷикистон ба номи Садреддин Айнӣ баргузор шуд. Дар қисми якуми консерт таҳти унвони ҳам классик ва ҳам ҷаз пианинонавоз асарҳои классикиро навохт. Рӯзҳои фарҳангии Русия дар Тоҷикистон то 11 июли соли 2023 баргузор мешаванд. ҳайати 64 нафара аз ҳунармандони Русия дар шаҳри Хуҷанд ҳам барномаи эҷодӣ баргузор хоҳанд кард. Сароянда Бритни Спирсро муҳофизи баскетбози маъруф Виктор Вамбаньяма ба пушти даст зад ки дар натиҷа сароянда ба замин афтода ҳатто айнакаш аз сараш парид. Гап сари он ки Бритни мухлиси баскетбози 19-солаи тими Сан Антонио Спирс аст ва дар Лас Вегас чун варзишгар ба ӯ наздик шуд, хост бо ӯ акс бигирад, вале бо китфонаш ба варзишгар бархӯрд ва дар ҳамин ҳолат муҳофизи Виктор ба ӯ ҳамла кард. Баъдан ӯро шинохтанд ва аз ӯ узрхоҳӣ карданд. ҳунарпешаи турк Бурак Озчивит ки бо ширкати худ дар сериали Ишқи сиёҳ ба дили тамошобинон роҳ ёфт, аз фобияи худ ё ҳамон ҳолати тарси назоратнашаванда хабар дод. Маълум гашт ки ӯ аз баландиҳо ба чунин тарс дучор мешавад. ҳоло ӯ барои бартараф кардани ин фобия аз баландиҳо худро ба замин мепартояд, албатта бо парашют. ширкати HMD Nokia G42ро дар ҳамкорӣ бо таъмиргарони iFixit таҳия кардааст. истеҳсолкунанда дастурҳои муфассалро оид ба чӣ гунагӣ таъмир ба смартфон замима мекунад. Дар G42 иваз кардани дисплей, батарея ва порти USB-C осон аст. аз ин рӯ онро дар хона таъмир кардан мумкин аст. дӯстони азиз, мо расидем ба фарҷоми барномаи худ. моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо суроғаи дар экран буда пайдо карда метавонед. то барномаҳои баъдӣ, хайр.